салом дӯстони азиз ва обуначаи канали мошин тиҷи. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран. Мошинои фурӯшии худтонро дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp имода равон кунед. Шахсоне ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман подписатсия кунен, видеоро лайк гузорӣ кунен. Мегзарем ба видеои имрӯза бародар. Мегзарем ба навори имрӯза бо диққат то охириша тамошо мекунем, то ки ай нархҳои мошинои фурӯшии имрӯза бо хабар бошем. Якум мошини фурӯшии Opel Astra J Caravan ай ки соли бароришаш 1998 ай. Объём мотораш 1.8 литр ай. Коробка передачаш автоматик ай. Сӯзишвориш бензин, газ ай. 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав. Мошин ягон камбудӣ надорад. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷиликул. Нархша 38 000 сомон гуфтесай. Бо рубли ҳозира гардонем 251 000 рубли русӣ мешавад. Бо савдо ҳам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. Марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. Дастгирии моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария ҳатман фикротонро нависед. Кадом мошино лозим аст ба шумо, мо пешкаши шумо мекунем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшии ВАЗ 21012 ки соли бароришаш 2004 сол ай. Объём мотораш 1.6 литр ай. Коробка передачаш механик ай. Сӯзишвориш бензин, газ ай. ҳуҷҷатош тамом шудаги ай. мошин ягон камбудӣ надорад. 4 баллони нав. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархша 8000 сомон ҷой мешидша гуфтесай. дигар савдо намешавад. ба рубли ҳозира гардонем 53 000 рубли русӣ мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад бародар, дар WhatsApp, Imo, Viber ва однокласникотон ҳатман поделитсия кунед, то ки дигарон бинам кори мо пеш рава. видеои нава мо пешкаши шумо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшии ВАЗ 21015 ки соли бароришаш 2004 сол ай. объём мотораш 1.6 литр ай. Коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш бензин, газ ай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 2 электропакет дорад. 4 баллони нав. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. солаш 2004 бошад, дурунша поида 2014 загиянд. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша 20 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 132 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшии ВАЗ 21010 ки соли бароришаш 2000 сол ай. объём мотораш 1.6 литр ай. Коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ай. 2 электропакет дорад. 4 баллони нав. зимини задагӣ нав задагиянаш. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Краснодар. нархша 120 000 рубли русӣ гуфтесай. бо савдо ҳам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва бо маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшии Opel Vectra i ки соли бароришаш 1995 сол ай. объём мотораш 1.6 литр ай. Коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш бензин, газ ай. мотораш инжектор ай. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. ҳар чори баллонаш дар ҳолати миёна қарор дорад. мошин 4 баллон айб дорад, халос, дигар ягон дард надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолуддини Балхӣ. нархша 17 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 112 000 рубли русӣ мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бо савдо мешавад. шашум мошини фурӯшӣ
Mazda 6 бисёр бародаро дар комментария Mazda суроғ кардем. Я бародаро марҳамат. Соли бароришиш 2002, объем моториш DV2, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газа, 1 сола ҳуҷҷат дора, кондитсионер, 4 та баллони нав, 2 та электропакет. Мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 37 000 сомон гуфтестай. Бо рубли ҳозира гардонем 245 000 рубли русӣ мешавад. Бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. Марҳамат, занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Astra Asha ки соли бароришиш 2006 солай. Объем моториш 1.9 литрай, коробка передачаш механикай. Моториш дизелнияй, сӯзишвориш соляркай, мошин вагонай нав овардагиянаш. Нав ҳуҷҷатш кардагиян, 1 сола ҳуҷҷат дора, кондитсионер, 4 та баллони нав, ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархша 43 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 285 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Chevrolet Cruze, соли бароришиш 2009 солай. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш автоматикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, 1 сола ҳуҷҷат дора, автопилот, кондитсионер, электропакет, монитор, задни камера ҳамаша дора, ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри нав. нархша 60 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 397 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. мегзарем ба нуҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra J ки соли бароришиш 2000 солай. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка дора, кондитсионер, 4 та электропакет, 4 баллони нав бо дискош пачка задагиай. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 45 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 298 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 ки соли бароришиш 2004 солай. объем моториш 1.3 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, моториш карбюраторай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав задагиай, нав ҳама ҷоша губкават кардагиянд. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 15 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 100 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Mercedes E-Class, соли бароришиш 2000 солай. объем моториш 2 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензини холияй, 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка дора, 6 скоросай, кондитсионер, 4 та электропакет, спортивни мошинай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хеле ки шумо дида истодаин. монитор, задни камера ҳамаша задагиянаш. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 85 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 563 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.
мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ Opel хетчбек маладёжни мошин. соли барориш 1997 солае. Абъём моториш 1.6 литрае. Коробка передачаш механикае. сӯзишвориш бензини холия 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка, кондитсионер, 4 баллони нав, 2 та электропакет ҳамаша дора. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархшаш 36 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 238 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. хайр, то видеои оянда. хонободу сарбаланд бошед бародаро.